салом дӯстони азиз, худо нигоҳбонтон бошад. Мо дар проспекти Мир дар ҳиҷомаи тоҷиконем. Тоҷикони ҷомаи проспекти Мир набарод. Хатин Голден Бро бародаре ки чӣ меган? Ҳозир залатҳои бародар мешава. Ака дига я вандамча наге. И номи асосиш Меъроҷдин ай барои ака Америка ниятои нек дорем иншоалло. Бародаро бурданишан Голден Бро, яъне ки бародари тиллоӣ мешава. Худованд муваффақият ба ин чемпионако Абубакр ва Муниз иншоалло тоҷи бурдборӣ хушомадӣ ба ҷои мо. Ягон камдӣ бошад мо бахшиш. Ҳама хубай ҳаракат кинед, дастгирӣ кинед иншоалло. Ҳамтане нум ватана бардорем. Хушомадӣ ака шумо. Тамом. Ширадӣ? Хушомадӣ. Чемпион. Чӣ гуфтани ака? Марҳамат зен. Ҳанқа? Гармай хина кай чикара? Гарма. Ҳама пухта истода? Ҳо. Мишкин ака. Ты натури хушрӯй бас, натури честно красавчики. Бова красавчики. Видео шумо кунам. Беҳад чӣ дошта? Хинок. Хунҷазир. Доктора данда мебинам. Ҳамин доктора барои ту. Банкот пур шуда. Саломат. Салом бо яборга дӯстони азиз. Бори Ҳоҷи Мусо наомад ба ҳазур киноки чанд сомай? 200 рубл. Эпидем паста. Чӣ меган? Ҳамин миноксидӣ 100 рубл. Ай мизароли 300 рубл. Мошинкор 500 рубл. Ин чӣ меган? Барои фарбишавӣ самивон. Чанд? 500 рубл. Ай не чӣ меган? М плюс 1000 рубл. Свечор чанде? 400 рубл. Ай не эпидем паста 500 рубл. Скидка 1000 рублей. Ҳамин 400-иш ки брава. Ҳамин эпидем паста 400 брава. Касе бигире 400-иш бути брава. Ин чӣ? Хало. И 1000 рубл. Барои доғиру. Барои доғиру чӣ? Чанд сомай? 500 рубл. Халос аз ин дӯстон печин. Хуб дӯстони азиз, тамоми намуди доруҳо ҳастанд. Фақат дуо кунед биёед дар хизмати шумо. Плюс ин чӣ мекунам? Ҳиҷома, пиҷома, ҳама хизматрасонӣ. Хаймуна палвонакро аввал мондум диде. Худо нигаҳдор. Дуо кунед. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ина бобои ҳоҷӣ бо хоҳиши шумо як то видео кардем. Ина бачаҳако граница рафта омадан. Ина мошинои худатон аз ҳамам дели мошинчои беҳтарин. Клиенто кайф кардан. Ай клиенто мепурсем. Ай хичон, чӣ хел рафтин омадин ака? Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Сах саломат расида рафта омадем. Ама тинҷа. Ама на шукрона Аллоҳ. Ягон камбудӣ ҳаста? Не, ягон камбудӣ нест. Акҷо мешин шумо? Ай Абдурахмон ҷони. Моша, раҳмат калом. Ассалому алейкум. Амаки шумо чӣ хел? Чӣ хел рафта омадин? Ҳазор раҳмат. Бобои ҳоҷӣ манам шоферотам. Чунав рафта омадем, ҳама ва ҳамин каналҳои тавбая тавсия мекунем. Ин бачаҳо ки граница рафта биёд, бе ягон камбудӣ, бе ягон вай рафта омадем. Жалоб вай нест. Ҳамаш саҳат буд. Раҳмат. Бо дигар акҷо меши тага? Айхон сангира. Чӣ хел рафти омадӣ мардак бой? Шукри Худо саҳат боид рафтем омадем. Проблема такмин надоштем, такмин кардем. Номероро акҷо гирифтӣ? Номеро чи ҳоҷӣ. Раҳмат. Саломат бошед. Шумо чӣ хел ака? Чӣ хел рафтин омадин? Ина ҷураи ҳоҷӣ. Чӣ хел рафтин омадин мардак бой? Амаки. Ҳозир 1 минут. Барака биёед, ҳурмат мекунед, иззат мекунед, раҳода ина моро ғам надодед. Омадем гап задем, маслиҳат кардем. Ягон ҷуда паспорт нишон додем? Ина хотири шумо ҳама пашти бездокумент буд? Хеле бездокумент. Абез пабез кардем. Раҳмат. Акҷо мешинед бубоҷӣ? Чӣ хел рафтин омадем? Ягон шикоят ҳаста? Номеро акҷо гирифта будем мардак боед? ҳоҷиба чӣ гуфтане дорем? Барака биёва. Барака. Раҳмат. Хайра чанд кас мардак борем бездокумент медем.
ягон проблемаши нормал рафта омаден чихар хотирҷам рафта омаден боқи мондаги клиентода чӣ мегӯен тавсия мекунен ҳамин раҳмат ина мо худмон напурсем бухчо намегӯянд саломат бошед мана биёетон бачаҳо ина акаи дигаре инам кафе бародаро айдум буромада ина мошиномо буромадияташ яте дигаш уҷада дедипиам шидаи созаде инам кафе хай ина ҳаво чотки ҳам ҳавои зура леки хунукай нормали пушта бием бачаҳо